озвучил заханда. Эрузганда рӯзи буд. Место чӣ? Ман шопинг доштам. Мазалда будам. Ты раби? Читари зал? Хашид шед. Ман ғалтидам, нохунам шикаст. Ман бошум мурдум. Чӣ? Да Counter Strike. Медони чӣ? Дихтамдан гандам аз бин. Бача будан вообще вазбини бадай. Чӣ? Нафаҳмидем ака, мебахшӣ. Ором ша. Чӣ хеле боша, набоша шумо месячные надорин. Мо дорем месячные. Бишхӣ? Да Counter Strike. Окей, фаҳмо. Биё шарт мекунем. Як рӯз ту бача мешӣ, ман духта. О, гап нест? Гап нест. Пага. Чӣ? ман шуморо гуфтум ки ҳисордай бискашӣ. Салом алейкум, шерои нар. Ҳама рыждай. сӯзи бача саломатит хубае? Пацанчаи ма. кия ишпингалет? братанҷода мумкин ест ҳамездан исағра раби? Охи хичакам дам кадай. Худуда проблема гуфтисти. Ба фикрам боварам кадам. эй метавонӣ номерои ҳамин духтара гирифта? Ёд гирин, братчико. ку бинем? Тамошо ки ёд гир. вобула Эй мома, номеротате? Эй қилдим, мирдим, o'tiring juturing. Чӣ гуфтӣ? Бахшиш зиёд, ман тали бача нестам. Ман джентлменам. Думбада гап не. Да кунумша палоқ қадизат ба гирифт. Чӣ? Салом духтарако. Иҷа зайнит нестай? Зайнитай. Ҳеҷ гап не. Хай майли. Вай худои ман духтаро. Рустам навистак. салом духтаро. Салом. Мада ту маъқул шудӣ. Ҳама садай брат айраҳат намон. намеrai қатимая торикӣ? Брат даҷа се духтар дига ҳастай. Бра, рафтӣ. Беги даста? биёд. Рафтӣ. Не, брат, дар кор нест, брат, дар кор нест. Ман намехоҳам, уно вай мехоҳам, Ман намехоҳам, уно вай мехоҳам, уно. Дар кор нест. Опа зал. Хеле. чӣ? Салом брат, страховкат кунум? медонӣ чӣ кам дар кор? О, медонам. Сарш мекунем. Рафт. Раҳа нигоҳ. Кайку тайёрен? Селфи. Бесто манкай. Хабка? Дугунаҷон руда нарак пурмадай. Гани куҷошта? Раҳа нигоҳ ки. Не, раҳа нигоҳ накун, нарака бикор. Паданалал раҳа нигоҳ ки. Гумшен ҳаматон ай раҳ. Илтимос мара фурорен. эй брат ин писача ганда маъқул шудага намедонам чӣ қадар номероша бигирам. Эй брат, ис нигоҳ ки. Нигоҳ. Куҷо мегирезӣ? Тамошо ки ёд беги, нигоҳ чӣ мепаронам. медонӣ чӣ гап мешава? Пиздец мешава. ёфтиш. Бухон чӣ хаб истоди, медонӣ ку? To the windows, to the wall, to the sweat drop down my balls, to all these bitches crawl. Oh, ski, motherfucker! Ки раф файрод кард? Яъне You get the best. Ватан даҳанӣ? Чиай? Ту пота тоза мекунӣ? не. Духтаро, дастари ман як фикр омад. Макияж. Як, ду, се. Ҳаста бо ягонта. Не. Ман ҷарасти ҳамата мебарам барои як хаб бишинен. бачаҳо ишпинга забону дуруст дай. бисёри бад гап задӣ. Не. Та баридӣ. раҳмат ки то охирша тамошо кардин бачаҳо.
خای ما میدونم که شما میدونین که چقدر کرای هم قاقب گفتنیم که همون کلاکل چیکار استای کو همون را شپالوقاتی بزن มันตีหลายทีแล้วนะมันไส้มานานแล้วขอตบสักทีเลยเนี่ย